این ویدیو точно интересный мешава. Модель Samsung ай ҳама компания ки мисол популярни бренди хубай модель Samsung телефони ай ҳама хубош модель серия S мешава. Табани модель Samsung боша компания Samsung модель серия Aша вообще-то модель бомба бовардаги ки видеоро то охир тамошо кунен, лайк монен, подписка кардаги набошед, подписка кунен ва ба ёри рафиқонатон равон кунен. салому алейкум дӯстон, абзори кӯтоҳ дар бораи моделҳое ки нав омадагиянд ва дар ҳамин тишине ки мисол як муддати кӯтоҳ тавонистанд ки як модели популяр мешаванд. Телефонҳои Samsung Galaxy A56 ва моделҳои Samsung Galaxy A36 ки ма ай комплекти телефонҳо сар мекунем. дар ин комплекти телефонҳо мешава фақат кабели Type-C ба Type-C. Тамом. Дига ягон чизи дига надоранд ғайр скрипка ва документация ки дар ягон кас дар кор нестанд. Агар шумо магазини Realphone чихол, стекло, блок харидорӣ кунед, ба як нархи муайян, ба як нархи дастрас метавонед ки дастрас кунед, яъне харидорӣ кунед. дизайнҳои телефонҳоро ма ба шумо нишон медиҳам, видеоро то охир тамошо кунед. Телефонҳои Samsung Galaxy A36 ва A56 дизайнҳоша ай ҳама хуб бошда, чия ки дизайнҳоша вообще-то бомба бровардагиянд. Телефонҳо A36 боша корпусш пластик, A56 корпусш металлический мешава ва пушти A56 A36 ҳардуш шиша мешава. Дизайни телефонро бинед, хеле вообще-то бомба да охи. Ва телефонҳо бошанд ҷои зарядтак Type-C, колонкашон тарафи поён мешава, дута сим-карта мебара ва бисёр фишкое ки дар Samsung дида мешаванд. ин фишко фақат дар телефонҳои iPhone дида мешава. Яъне компания Samsung баъзе фишкое ки дар моделҳои Samsung S буд ёки моделҳои iPhone буд, дар ҳамин фишкоша дар ҳамин Samsung A36, A56 ҷо кардагиаст. ва мегзарем ба качествои видеои Samsung A56 ва A36 ки тарзи дар YouTube видео тамошо карданаш бинед ки чӣ хел качествени камера мекунанд ва чӣ хел мисол качество нишон метавонед хитон фикри ақидаи худтона дар комментария нависонед. Samsung A36 процессораш мешава Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3 мешава. A56 боша процессораш Exynos 1580 мешава ки A55 буд 1380, A54 буд 1280 ба фикр агар хато накунам. ва камера телефонҳо боша 50 мегапиксел, фронтальнашон 32 мегапиксел ва дополнительни камерашон боша 12 ва 8 мегапиксел мешаванд. яъне Samsung A36 памяти 6 ба 128, 8 ба 156, 8 ба 128 мешава. Samsung A55 боша 8 ба 128, 8 ба 156 ва оперативкаи 12 ба 156 мешава ки ҳамаи нархи навош дар телеграм канали Realphone Москва омадагиаст. нархҳои телефонҳоро гуфта наметавонам, барои ки телефонҳо нав омадагиянд, нархҳошон может қимат шаванд ёки может арзон шаванд. лучи телеграм канали Realphone Москваро пайгирӣ кунед, дар оҷа дар бораи ҳамаи нархҳош, расветкош, памятош, оперативкош ҳамашон нархҳошон отдельни омадагиянд. метавонед ки ба ҳазор тамошо кунед. ва Samsung-ҳои моделҳои Samsung A36, A56 барои харидан шуморо тавсия метиҳам. телефони на қимати на арзони арзон. мақсад ба модели серия S агар зур нараса, модели серияи абиги A56 ёки A36 ёки A35 ёки A55. агар ба шумо ҳам хел телефонҳо дар кор шуда бошад, рақамҳо дар болои экран метавонед ки занг занед ва муроҷиат кунед. доставка боша ба тамоми областҳои Россия. дар ин Москвада бошед, то пеш метавонад доставка мекунем. инчунин доставка ба Тоҷикистон дорем ки ба ҳама шаҳр ноҳиёра доставка мекунем. доставка боша 800 ва 700 рубл сар мешава. боқӣ паноҳи худо бошед.